таърихи теннис ихтилофоти гуногун дорад. Яке ватани онро Арабистон мегӯяд, дигаре Фаронса ва сеюме бошад мегӯяд ки теннис дар Юнони қадим пайдо шудааст ва Англияро низ ватани теннис медонанд. Ба он хотир мегӯянд ки ватани теннис Арабистони Саудӣ аст. ҳамин ракетка аз калимаи ракати арабӣ гирифта шудааст ва умуман дар ҳамин маорид назарҳои хеле зиёд аст. Дар аввал тӯпи теннис аз пашми гӯсфанд сохта мешуд ва дохили он бо қум ва хок пур карда мешуд ва соли 1872 риштаи варзиши теннис дар дунё ҳамчун як бозии касбӣ ба расмият қабул карда шудааст. ҳоло омадем ки аз фаъолияти ҳамин риштаи варзиш ҳарф занем. мегӯянд ки варзиши теннис дӯстдоштатарин бозие барои бонувон будааст. ба маълумоти оморӣ аз сари 10 нафар бону яке он хоҳиши дар майдони теннис бозӣ карданро дорад. албатта на ба хотири нуфуз пайдо кардану варзишгари касбӣ шудан, балки барои худ ва болидарӯҳии худ. яъне миёни риштаҳои варзиш теннис шуғли писандидаи бештари бонувони сайёра аст. ин ҳам дар ҳолест ки дар гузашта ба ин бозӣ танҳо мардон машғул буданд. ҳатто барвақттар аз он теннисро бозии шоҳона мегуфтанд, чунки дар аввал оилаи шоҳигари Фаронса ва Англия бозии теннис мекарданд. ҳатто мегӯянд ки марги шоҳи Фаронса Людовик 14 ба бозии теннис рабт дорад. гӯё ӯ аз бозии пайвастаи теннис ба бемории зуком гирифтор шудааст ва дунёро падрод гуфтааст. ҳар гуна ки набошад, ин ду оилаи шоҳигарӣ ба тавлиди теннис дар сайёра замина гузоштанд ва имрӯз мусобиқаҳои гуногун бо маблағҳои ҳангуфт роҳандозӣ мешаванду варзишгарони муваффақи ин ришта дар сайёра маъруфанд. мегӯянд ки аввалин мусобиқаи калони теннис соли 1877 гузаронида шудааст. маҳз ин мусобиқа санаи тавлиди маъруфтарин мусобиқа дар сайёра Уимблдон аст. дар Тоҷикистон бошад федератсияи теннис кай таъсис ёфтааст? соли 1997 аввалин президенти федератсияи тенниси Тоҷикистон Амирқул Насимов буданд ки ҳамин федератсияи тенниси тоҷикро таъсис доданд ва дастгирӣ карданд. дар аввал, яъне рӯзҳои нахустини таъсиси федератсия, варзишгарони ин ришта аз рӯи қоида ва шаклу шеваи муқаррарӣ тамрин мекарданду дар баъзе аз мусобиқаҳои ватаниву хориҷӣ ширкат меварзиданд. вале муваффақияти онҳо ба ҳадде ки имрӯз тенниси тоҷик фаъолият мекунад дида намешуд. ҳамин буд ки як муддат фаъолияти федератсия таваққуф кард. аз соли 2016 федератсияи тенниси байналмилалӣ ба мо имкониятҳои зиёдеро доданд ки мо тавонистем ҳамин тенниси тоҷикро баланд бардорем ва аз соли 2016 мо сар кардем ба мусобиқаҳои байналмилалии сафарбар кни варзишгарои дастаи мунтахаб. соли 2017 ба шаҳри Тошкент дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардем. дар он ҷо варзишгари мо Шарифов Исамҷон ҷои дуюмро ишғол намуд. баъд аз он ба шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон, дар он ҷо ҳам иштирок кардем, бо 4 то медал омадем. пас аз он ба ҷумҳурии Малайзия рафтем, дар он ҷо иштирок кардем, 7 та медал овардан варзишгарои дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон. сол аз сол ҳаракат карда истодем ки ҳамин варзиши теннисро дар Тоҷикистон рушд диҳем. дар воқеъ имрӯз шароит дигар аст. дар мамлакат феълан қасрҳои теннисе фаъоланд ки назирашон дар Осиёи марказӣ нест. агар шумо чихел дидед, дар Лучоп як теннисни корт ва як ҳавзи шиноварӣ сохтанд ки дар як тӯҳфаи хеле хуб ба варзишгарони тоҷик ва дар Осиёи марказӣ ман хиёл мекунам он хеле толори зебо нест.
аслан ҳар як риштаи варзиш табиист ки қоидаҳои худро дорад. дар риштаи теннис иҷроиши кадом қоидаҳо муҳим аст? мегӯянд ки бозии теннис қоидаҳои махсуси худро дорад. Масалан ҳамин доштани ракетка низ қоидаи махсуси худро дорад. Ҳамин тарзе ки ҳоло ман ракеткаро ба даст дорам дуруст аст оё? ин нодуруст аст. Тарзи дуруст қапидани ракетка шумо бояд пеш аз ҳама ракеткаро ба дасти чап гирифт ва ин тараф ба дасти чап ва дасти ростро мемонем то охира мебёрем ва ин дасти чап ана бояд бошад ва бояд шумо бояд вақте ракеткаро меқапед даст бояд озод кор кунад. Вақте варзишгар ба теннис меберад рӯзи аввал мо бояд бо даст кор кардан бо яке аз қоидаҳои аввали бозӣ. Мисол бо мумкин аст ман мустақилона ҳам бозиро кунам. хуб дар назари аввал хеле сода менамояд, вале мушкил будааст. хуб баъд аз анҷоми ин амал дуввум қоида чӣ гуна аст? ҳамихе чихе шумо қапидед, ҳамихе поён задед, бо ҳамихе тӯпро боло мезанем ва ҳаракат мекунем ки бо мобайни ракетка қати занам мобайни бояд дар миёнаҷо бояд ракетка ҳамихе бояд задан гира. мо қоидаҳои аввалро омӯхтем. ҳарчанд пурра иҷроишашонро аз худ накардем, вале дар ҳар сурат дар бораи ин қоидаҳо барои худ маълумот гирифтем. акнун атрофи нафароне мегӯем ки на танҳо ин қоидаҳоро содаву осон ва ҳатто бо чашми пӯшида иҷро мекунанд, балки дар мусобиқаҳои ватанӣ ва хориҷӣ маҳорати хуб нишон медиҳанд. ман аз синни 7 солагиам шурӯъ кардам ва то ин дам 12 сол шуд ки дар ин намуди варзиш тамрин менамоям. туро ки ба ҳамин роҳ тарғиб кард? Умуман хоҳиши ки буд ки маҳз варзишгари риштаи теннис шавӣ? ва ман ин намуди варзиш ба ман худамам писанд буду ва падарам маро ба ин намуди варзиш оварда дохил намуд ва дар ин намуди варзиш тамрин мекунам ва ба ман хеле писанд аст. 12 сол. аввалин бор дар кадом мусобиқа ширкат варзидӣ ва чӣ эҳсос будам? аввалин бор дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри хуҷанд ки дар он ҷо мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд, дар он ҷо иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам ва пас аз он дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дохили мактабӣ иштирок карда ва сазовори ҷои номерро ишғол намудам. аслан барои як теннисбози муваффақ шудан бештар чӣ лозим аст? тамринҳои бардавом, зиракиву ҳушёрӣ ва ё тезҳаракатӣ? бояд бисёртар варзишгар машқ кунад, тамрин кунад, бисёртар худаш чихе ки баъд аз тренировка дар омада офф кунаду давад, кросс давад, бисёртар тамрин кунаду ва дар мусобиқаҳо хушрӯб машқ тамрин бозӣ кунад. хеле хуб, мо каме болотар атрофи суръат ҳарф задем. беҳуда ин мафҳумро ба забон наовардем, зеро дар риштаи теннис суръати партофти тӯбча ба сӯи ҳариф муҳимтар аз баргардонидани зарбаҳо будааст. ҳатто аз рӯи ин нишон дод теннисбози амрико Серена Уильямс бо суръати 250 км/соат дар ҷаҳон рекорд гузоштааст. ин теннисбоз то кунун миёни мухлисони ин ришта маҳбуб аст. барои варзишгарони мо чӣ? шаклу шеваи кадом теннисбози маъруф наврасони моро ба анҷоми корҳои муҳим дар теннис таҳрик медиҳад? ҳар як нафаре ки масалан дар соҳаи варзиш ё дар дигар соҳаҳо барои худ як идеал дорад. як нафаре ҳаст ки мехоҳад ба монанди ҳамон шавад. ҳаст варзишгароне ки мехоҳӣ мисли ҳамонҳо шавӣ ё аз онҳо зиёдтар масалан фаъолиятро ба дом оварӣ? кадом варзишгарон? ба Осака Наоми. Осака Наоми. боз ба киё пайравӣ мекунӣ бахӯрашо? Эшли Барти. варзишгари швейтсарагӣ Роҷер Федерер ба ман писанд аст ки ман бисёр хатогиҳои худамро, бисёр бозиашро тамошо мекардам ва хатогиҳои худамро аз он кас дида ислоҳ мекунам. аслан ба ҳар варзишгари муваффақи дунё назар афканем, фаъолияти ӯ аз давраи кӯдакӣ сарчашма мегирад. дар риштаи теннис чӣ? аз чандсолагӣ бозӣ кардан дар ин ришта иҷозат дода мешавад? аслан мо варзишгарона аз синни 4 сола қабул мекунем то 17 сола ва ба онҳо кор мекунем. пас аз 2-3 моҳи тамрин мо мебинем ки бо вай
арзанда аст кор кардан ё арзанда нест, аз вай як варзишгари хуб мебарод ё намебарод. аллакай ман дер кардам, ман 27 сола. Не, шумо дер накардед, шумо метавонед барои саломатии худатон машқ кунед ва ҳар моҳ дар тамоми дунё мусобиқаҳои барои хоҳишмандон хеле бисёр аст мусобиқо. дар он ҷо варзишгарои мо ҳам бисёр иштирок мекунанд. мо як хоҳишманди беҳад хеле хуб дорем, Раҷабмадов Қосим, ки ҳама вақт чӣ мусобиқае ки байни хоҳишмандон аст меравад иштирок мекунад дар тамоми дунё. кӯдакон низ ҳангоме ки ба ин ришта ворид мешаванд, аллакай дар рӯзҳои аввал ҳадафҳои худро доранд. Меня зовут Бобоев Мустафа, я занимаюсь 3 года. У меня 10 медалей. Я в дальнейшем хочу стать мировым игроком. аслан пушти ҳар як муваффақият муҳаббат меистад. муҳаббати ин кӯдакон нисбати теннис самимӣ ва беандоза аст. Спорт – это успех. Чтобы добиться к успеху, нужно влюбиться в то, что ты делаешь. А я люблю теннис. Я благодарен своим тренерам Бухидинову Абдурасулу, Исмаилову Джаунгиру и Исраилову Бахтиёру. имрӯзҳо дар Федератсияи тенниси Тоҷикистон на танҳо писарон, балки духтарон низ хеле фаъоланд. Ин фаъолии онҳо дар мусобиқаҳои байналмилаливу ватанӣ дида мешавад. Сумая Тухтаева 14 сола аст ва дар миёни варзишгарони бону таҷрибаи байналмилалӣ дорад. Соли 2019 дар Қирғизистон ширкат варзидед. Чӣ гуна буд ин мусобиқа? Мусобиқаи АТФ. Бо кадом масалан варзишгарони кишварҳои дунё сабқат кардед? Давлатҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон. дар Тоҷикистон дар кадом мусобиқаҳо ширкат варзидед? ҷоми президентӣ, ҷумҳуриявӣ мусобиқаҳо. хуб дар ин мусобиқаҳо тавонистӣ ки ғолибият ба даст оред? Бале. кадом ҷойҳоро сазовор шуд? ҷои аввал. мегӯянд ки забони давлатӣ низ яке аз қоидаҳои муҳим ҳангоми баргузории мусобиқаҳост. дар кишваре ки мусобиқа баргузор мегардад, ҳатман эълони номи мусобиқа, варзишгарон ва ғолибон сараввал бо забони ҳамон давлат сурат мегирад. ҳама намуди варзиш ҳамзамон теннис қоидаи худро дорад. вақте ки мусобиқа сатҳи байналмилалӣ сар мешавад, мусобиқаҳо ҳамаш бо забони англисӣ гуфта мешавад. мисол агар дар Тоҷикистон бошад, довар аввал бо забони тоҷикӣ мегӯд, пас бо забони англисӣ ки рафиқи мисол ҳарифи бояд фаҳмад ки бо кадом забон гуфта истодааст. ҳамон тавре ки гуфтем, фаъолияти хуби Федератсияи тенниси Тоҷикистон ва дастовардҳои варзишгарон баъд аз соли 2016 шурӯъ шудааст. вале дар як муддати кӯтоҳ наврасону ҷавонони тоҷик тавонистанд таҷрибаи хуб бигиранд ва маҳорати худро на танҳо дар дохили кишвар, балки дар хориҷ низ нишон бидиҳанду баробар ба варзишгарони муваффақи дигар кишварҳо сабқат кунанд. ман дар мусобиқаи ҷоми президенте ки соли 2013 шуда буд, дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам ва пас аз он маро бар мусобиқаи осиёӣ, яъне ки Asian Tennis Federation, дар он ҷо маро даъват карданд ва дар он ҷо бозӣ кардам. Сазовори
дар рейтинг ҳам сазовори 20 будам дар Азия ва дар мусобиқаи Дэвис Кап байне ки давлатҳои Осиё миёна буд, дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон, мо дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштем. خب چی نقشه داری در آینده؟ در نقشه آینده دارم که مشق رو دوام دهم و در مسابقه جمهوری جای نمایی رو اشغال نمایم. агар гирем натиҷаҳои соли 2019 ро мо бисёр варзишгаронро бо дастгирии кумитаи кор бо ҷаҳонои варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле бисёр варзишгаронро сафарбар кардем. натиҷаҳои хуби мо дар шаҳри Шимкенти ҷумҳурии Қазоқистон буд ки як варзишгари мо ҷои аввал гирифт ва дар шаҳри Пенанги ҷумҳурии Малайзия дар он ҷо ҳам иштирок кардем. варзишгарони мо 5 медал оварданд ки як пешравӣ барои тенниси Тоҷикистон аст. аслан дар кишвари мо ва ҳамин гуна дар ҷаҳон риштаҳои гуногуни варзишӣ фаъолият мекунанд. дар ҳамин риштаҳо ҳазорон нафар варзишгарон ба камол мерасанд. табиист ки қоидаҳои бозӣ ва муҳити онҳо аз ҳамдигар фарқ мекунад, вале ҳамаи онҳо як ҳадаф доранд: берун аз марз бираванду то зинаи ифтихори олимпиада ва чемпионатҳои байналмилалӣ бароянд. дар онда нақша дорам ки то тамринҳоро сахт карда дар мусобиқаҳои ҷаҳону ITF-у ATP-у чизо боз карда то сазовори ҷои аввал гардем ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. мегӯянд ки ғайр аз оне ки ин мусобиқаҳо ба ҳар як варзишгар нуфузу таҷриба медиҳад, дар ҳамин баробар баъзе хислатҳои инсониро дар онҳо тарбия мекунад. тарсро аз вуҷудат гум мешавад, тарс аз вуҷуд гум мешавад, маълумот бисёртар мегирӣ ва бозият хеле хуб мешавад. ҳамон тавре ки варзишгарони мо дар хориҷи мамлакат баромад мекунанд, кишвари мо низ қудрати гирифтани унвони мизбонии ҳамин гуна мусобиқаҳоро дорад ва ҳамасола ба кишвари мо аз хориҷи мамлакат барои гирифтани имтиёзҳои байналмилалӣ меоянд. имсол мо дар нақша 12 мусобиқаи байналмилалӣ дорем ки 4 аз инҳо мусобиқаи сатҳи баланди ITF Juniors то синни 18 сола мебошад ки дар ин мусобиқа бисёр варзишгарои тамоми дунё мебиёнд, иштирок мекунанд барои дарёфти холҳои байналмилалӣ ва яке аз сатҳи баландтаринаш имсол ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки мо ҳамасола ин мусобиқаро баргузор мегардонем. мусобиқа барои ҷоизаи ҷоми президент ва барои дарёфти холҳои байналмилалӣ. ҳамон тавре маълум гардид ояндаи тенниси тоҷик рӯшан аст, зеро нақшаҳои Федератсияи тенниси Тоҷикистон барои дарёфти муваффақият зиёд аст. мо низ бовар дорем ки ояндаи хеле наздик номи теннисбозони тоҷикро дар кортҳои бонуфузи Уимблдон, Ларангарос, US Open ва Australian Open мебинем. муваффақият ба онҳо.